ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз мо ба Тоҷикистон боз як маротиба дига ниҳоли себи пинкледи розиглов овардем. ман ҳамҷо ҳамаш пинкледи розиглов аст. ниҳолҳои ниҳоят бақувват овардем дар такпайванди дона як 500 дона дарахти калон мешавад ва дар такпайвандҳои ММ106 ки имсол мешинонед аллакай ба шумо мева медиҳад. лекин гулаш худо медонад мева часпиданаш, чунки имсол ки мешинонед ба қувват нест. соли оянда албатта мева медиҳад. имсол мумкин ягонта тияд анавая нишонте гулхона пур дорад. анавая ҳамаш гулхона ҳастанд, яъне ҳамаш тайёр аст ба мевадиҳӣ. нархи ин ниҳолҳо 45 сомонӣ. ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам ин мева чӣ мева аст. мана ин себро ман моҳи ноябр мондагӣ будам дар амборхона ва имрӯз чхел истода аст. инҷо биёр дутри кашам будам ман. бинед, ин аст себи пинкледи рози глов. ина бинед, чихел себҳои зур мебошад. на хай биед ҳамин калонашро мо бурида бинем. ногуфта намонад ки ин себ дар охири октябр шумо аз болои дарахт мечинед. агар ки начинед зери барф ҳам меистад ва бемалол то баҳор дар дохили амборхона меистад. яхдонам дар кор нест. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. аввал ин хикунам ман. бинед, дигар себҳо аллакай пук шудаанд. ин себо бинед ки чиқар қарс мекунад. ана мебинем, нагир. ана мебинем. о ин сахт ки ҳаст, аз дасти ман парид. мулоим мебуд, намепарид. мана бисмиллоҳи раҳмони раҳим. хурда мебинем. пеш аз ман дигарам хурданд. додарҷон, ҳамин себ як хурда гап занед халқда чихел аст. не меҳмон дорем. негӯ шарм дошт. хостам ки хӯрад. як обдори ба мазаки ҷон бардид. ҳамдиёрон азиз, шумо агар боғ карданӣ бошед, аз себи пинкледи рози гулоб ҳатман кунед. ин себ дар тамом ҷумҳурӣ мешавад. дар қабодиёну шаҳртузу носири хисраву левакану хумсангиру панҷу тамоми вилояти хатлон. вилояти хатлон ки гуфтам, тамоми ноҳия. дар вилояти суғд тамоми ноҳия. ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ тамоми ноҳия. дар мурғоб намешавад тамом. дигар дар ҳама ҷо мешавад. ҳамдиёрон азиз, дер накарда харед. пагоҳ шанбе якшанбе рӯз аст. биёед харида бурда шинонед. боғҳо кунед. аз ин аллакай 10-15 ҳазор дона рафт. дар ҳақиқат себе ки пул мешавад. ин себ аст пинкледи рози гулоб. дар паноҳи худо бошед. телефони мо 988 30 59 99 900 00 44 89 деҳаи чорбоғи ноҳияи варзоб.